Ассалому алейкум. Ин сағира чӣ гуфтестай? Из тарафшану кулобу хуҷан гуфта шиштай. Як мисрои як шоири дар ёдам омад. Мегӯяд ки яке гӯяд зихатлонам, туро чӣ? Дигар ман аз Бадахшонам, туро чӣ? Дареғо нест марде ки бигӯяд ман тоҷикам, туро чӣ? Ин гапҳои беақлон натуна монен исто. Ҳамин як фикр не Россия бузургтарин давлати дунё. Ҳамин ягон руса диде ки бигӯяд ки ман аз Саратову, ман аз Москваю, ман аз дигар ҷо ва фахр кунад. Ин хеле нест ба фикри ман надидам рости гап. Ва касе намедонам, ман аз Суғд ҳастам, аз ноҳияи Айни, деҳоти Урметан. Лекин Тоҷикистон ба ҳама